Салом алейкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бародаро, бози бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯйсарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. Билетош 30% дига мондагия бародаро. Ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. Ягон ҷои мошенникӣ нест, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. Бе ягон фанд фреб. Ин авоз биги на WhatsApp 905 51 15 15 рақамои WhatsApp поён да мебурая. Бидро бинависед. Ответ ҳама маълумот мебурая. Баъд аз 30 дақиқа билет мерава. Чек таравон ки на бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 ка бизани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебурая. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебурая бародаро. гап нестай, ҳамада бурдборӣ бародар, зиндаву сарбаланд бошед. таваҷҷӯҳ! лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мичта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. Ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бародаро, бози бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯйсарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. Билетош 30% дига мондагия бародаро. Ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. Ягон ҷои мошенникӣ нест, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. бе ягон фанд фреб. Ин авоз биги на WhatsApp 905 51 15 15 рақамои WhatsApp поён да мебурая. бидро бинависед. Ответ ҳама маълумот мебурая. баъд аз 30 дақиқа билет мерава. чек таравон ки на бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 ка бизани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебурая. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебурая бародаро. гап нестай, ҳамада бурдборӣ бародар, зиндаву сарбаланд бошед. таваҷҷӯҳ! лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мичта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст.
ва аз ҳама муҳим ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алайкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин аз скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай CVD монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯйсарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. билетош 30% дига мондагия бародаро. Ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин аз скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. ягон ҷои мошенникӣ нест, бозии честна, бозии честна мезгара. бе ягон фанд фреб. ин ҳози бигӣ ин WhatsApp 905 51 15 15 рақамои WhatsApp поёнда мебуроя. бидурои бинависед, ответ ҳама маълумот мебуроя. баъд аз 30 дақиқа билет мерава. чек таравон ки наи бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 кайф зани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебуроя. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебуроя бародаро. гап нестай, ҳамада бурдборӣ бародар, зиндаву сарбаланд бошӣ. таваҷҷӯҳ, лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алайкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин аз скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай CVD монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯйсарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. билетош 30% дига мондагия бародаро. ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин аз скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. ягон ҷои мошенникӣ нест, бозии честна, бозии честна мезгара. бе ягон фанд фреб. ин ҳози бигӣ ин WhatsApp 905 51 15 15 рақамои WhatsApp поёнда мебуроя. бидурои бинависед, ответ ҳама маълумот мебуроя. баъд аз 30 дақиқа билет мерава. чек таравон ки наи бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 кайф зани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебуроя. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебуроя бародаро. гап нестай, ҳамада бурдборӣ бародар, зиндаву сарбаланд бошӣ. таваҷҷӯҳ, лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст.
шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мичта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст ва аз ҳама муҳим 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алайкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиб бина скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. Билетош 30% дига мондагия бародаро. Ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби ин скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. Ягон ҷои мошенникӣ нестай, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. Бе ягон фанд фреб. Ина ҳозир бигӣ ина WhatsApp 905 51 15 15 рақамҳои WhatsApp поёнда мебуроя. Бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебуроя. Баъд аз 30 дақиқа билету мерава. Чек таравон ки наи бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 990 кайф зани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебуроя. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебуроя бародаро. гап нестай, ҳамада бурдборӣ бародар, зиндаву сарбаланд бошед. таваҷҷӯҳ, лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мичта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст ва аз ҳама муҳим 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алайкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилияй, телефони редмияй, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. Билетош 30% дига мондагия бародаро. Ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиб ин скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. ягон ҷои мошенникӣ нестай, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. бе ягон фанд фреб. Ина ҳозир бигӣ ина WhatsApp 905 51 15 15 рақамҳои WhatsApp поёнда мебуроя. бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебуроя. баъд аз 30 дақиқа билету мерава. чек таравон ки наи бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 990 кайф зани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебуроя. WhatsApp да салом бинависед, маълумоти пурра мебуроя бародаро.
гап нестай ҳамада бурдбори бародар зиндаву сарбаланд бошед. таваҷҷӯҳ лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои ватсап ва душанбе сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алейкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон та соҳиби аз скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилиай, телефони редмиай, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. билетош 30% дига мондагия бародаро. ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби аз скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. ягон ҷои мошенникӣ нест, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. бе ягон фанд фреб. ин авози бигӣ на ватсап 905 51 15 15 рақамои ватсап поён да мебуроя. бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебуроя. баъд аз 30 дақиқа билет мерава. чек таравон ки на бидро ватсап дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 бизани ватсап, телеграм ҳамаш мебуроя. ватсап да салом бинависед, маълумоти пурра мебуроя бародаро. гап нестай ҳамада бурдбори бародар зиндаву сарбаланд бошед. таваҷҷӯҳ лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои ватсап ва душанбе сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст. салом алейкум бародаро, дӯсто, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. бародаро, бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон та соҳиби аз скутершай 5 та скутерай бозида бародаро, 2 та шоҳҷоиза мошинай, 5 та дига телефони мобилиай, телефони редмиай, 2 та дига телевизорай, 32 монитор, 20 та дига конвертай бародаро, 20 та дига тифалай, 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй, 1000 та билетай, 1000 та призай бародаро. билетош 30% дига мондагия бародаро. ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби аз скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. ягон ҷои мошенникӣ нест, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. бе ягон фанд фреб. ин авози бигӣ на ватсап 905 51 15 15 рақамои ватсап поён да мебуроя. бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебуроя.
بعد از 30 دقیقه بلیت میروا چک تراوون که نه بدرو واتساپ دای نمی نمرای 51 15 15 پلوس 990 که بزنی واتساپ تلگرام همش میبره واتساپ دا سلام نویسه معلومات پرو میبره برادر گپ نیست همه دا بردگاری برادر زنده و سربلند باشی توجه لاتاری بردناک عجیب در آن است که هر یک چیپتا بردناک است شما را مکافات های زیرین انتظار هستند 2 عدد تلویزور 4 عدد الکتراسکوتر 5 عدد تفدان 5 عدد تلفن موبیلی 5 عدد گاز الکترولوکس 10 عدد پیچ الکتریکی میچتا 5 عدد کلانکا 20 عدد چوینکی برقی تیفال 20 عدد ماشینکا بروی موی سر 10 عدد کنورتی داروی 250 سومونی و 10 عدد کنورتی 500 سومونی 10 عدد ساعتی دستی اینچونین توفایی که مخفی است و از همه مهم 2 شاه جایزه 2 автомобіл فرصت رو از دست ندید چون که همگی 1000 چیپتا و یگانتای آن ببرد نیست نرخ چیپتا 100 سومونی می باشد رقم ها برای واتساپ و دوشنبه سیتی 905 51 15 15 در نمولید فینال نزدیک است салом алейкум бародаро дӯсто подписчикои канали вали музик ва канали курган лайф бародаро бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби бина скутершай 5 та скутерай бозида бародаро 2 та шоҳҷоиза мошинай 5 та дига телефони мобилияй телефони редмияй 2 та дига телевизорай 32 монитор 20 та дига конвертай бародаро 20 та дига тифалай 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй 1000 та билетай 1000 та призай бародаро билетош 30% дига мондагия бародар ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ ами ту бурд мекунӣ ягон ҷои мошинникӣ нест бозӣ честна бозӣ честна мезгара به یگان فاند فریب این آواز بگی نه واتساپ 905 51 15 15 رقمای واتساپ پایون دامه بروه بدروی بنویسه اتویر همه معلومات میبروه بعد از 30 دقیقه بلیت میروا چک تراوون که نه بدرو واتساپ دای نمی نمرای 51 15 15 پلوس 990 که بزنی واتساپ تلگرام همش میبروه واتساپ دا سلام بنویسه معلومات پرو میبروه برادر گپ نیست همه دا بردگاری برادر زنده و سربلند باشی توجه لاتاری بردناک عجیب در آن است که هر یک چیپتا بردناک است شما را مکافات های زیرین انتظار هستند 2 عدد تلویزور 4 عدد الکتراسکوتر 5 عدد تفدان 5 عدد تلفن موبیلی 5 عدد گاز الکترولوکس 10 عدد پیچ الکتریکی میچتا 5 عدد کلانکا 20 عدد چوینکی برقی تیفال 20 عدد ماشینکا بروی موی سر 10 عدد کنورتی داروی 250 سومونی و 10 عدد کنورتی 500 سومونی 10 عدد ساعتی دستی اینچونین توفایی که مخفی است و از همه مهم 2 شاه جایزه 2 автомобіл فرصت رو از دست ندید چون که همگی 1000 چیپتا و یگانتای آن ببرد نیست نرخ چیپتا 100 سومونی می باشد رقم ها برای واتساپ و دوشنبه سیتی 905 51 15 15 در نمولید فینال نزدیک است салом алейкум бародаро дӯсто подписчикои канали вали музик ва канали курган лайф бародаро бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутершай 5 та скутерай бозида бародаро 2 та шоҳҷоиза мошинай 5 та дига телефони мобилияй телефони редмияй 2 та дига телевизорай 32 монитор 20 та дига конвертай бародаро 20 та дига тифалай 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй 1000 та билетай 1000 та призай бародаро билетош 30% дига мондагия бародар ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ ами ту бурд мекунӣ
ягон ҷои машиники нест бозӣ честна бозӣ честна мезгара ба ягон фанд фреб ин авози бигӣ на ватсап 905 51 15 15 рақамои ватсап поёнда мебурая бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебурая баъд аз 30 дақиқа билетитон мерава чек таравон ки на бидро ватсап дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 бизани ватсап телеграм ҳамаш мебурая ватсап да салом бинависед маълумоти пурра мебурая бародаро гап нестай ҳамада бурдборӣ бародар зиндаву сарбаланд бошед таваҷҷӯҳ лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд 2 адад телевизор 4 адад электроскутер 5 адад тавдон 5 адад телефони мобилӣ 5 адад гази электролюкс 10 адад печи электрикии мечта 5 адад колонка 20 адад чойники барқии тифал 20 адад мошинка барои мӯи сар 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ 10 адад соати дастӣ инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст ва аз ҳама муҳим 2 шоҳҷоиза 2 автомобил фурсатро аз даст надиҳед чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест нархи чипта 100 сомонӣ мебошад рақамҳо барои ватсап ва душанбе сити 905 51 15 15 дер намонед финал наздик аст салом алейкум бародаро дӯсто подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф бародаро бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби скутершай 5 та скутерай бозида бародаро 2 та шоҳҷоиза мошинай 5 та дига телефони мобилияй телефони редмияй 2 та дига телевизорай CVD монитор 20 та дига конвертай бародаро 20 та дига тифалай 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй 1000 та билетай 1000 та призай бародаро билетош 30% дига мондагия бародар ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерчашай бачаёча дар насиба чизе боша мегирӣ ами ту бурд мекунӣ ягон ҷои машиники нест бозӣ честна мезгара ба ягон фанд фреб ин авози бигӣ на ватсап 905 51 15 15 рақамои ватсап поёнда мебурая бидрои бинависед ответ ҳама маълумот мебурая баъд аз 30 дақиқа билетитон мерава чек таравон ки на бидро ватсап дай нами номерои 51 15 15 плюс 992 бизани ватсап телеграм ҳамаш мебурая ватсап да салом бинависед маълумоти пурра мебурая бародаро гап нестай ҳамада бурдборӣ бародар зиндаву сарбаланд бошед таваҷҷӯҳ лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд 2 адад телевизор 4 адад электроскутер 5 адад тавдон 5 адад телефони мобилӣ 5 адад гази электролюкс 10 адад печи электрикии мечта 5 адад колонка 20 адад чойники барқии тифал 20 адад мошинка барои мӯи сар 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ 10 адад соати дастӣ инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст ва аз ҳама муҳим 2 шоҳҷоиза 2 автомобил фурсатро аз даст надиҳед чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест нархи чипта 100 сомонӣ мебошад рақамҳо барои ватсап ва душанбе сити 905 51 15 15 дер намонед финал наздик аст салом алейкум бародаро дӯсто подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф бародаро бозии бурднок метавонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутершай 5 та скутерай бозида бародаро 2 та шоҳҷоиза мошинай 5 та дига телефони мобилияй телефони редмияй 2 та дига телевизорай CVD монитор 20 та дига конвертай бародаро 20 та дига тифалай 20 та дига мошинкаи мӯи сарпаскунияй
1000 та билет 1000 та приза бародаро. Билетош 30% дига мондага бародар. Ту метонӣ бо 100 сомон соҳиби на скутерча шай. Бачаё ча? Да насиба чизе боша мегирӣ, ами ту бурд мекунӣ. Ягон ҷои машиники нест, бозӣ честна, бозӣ честна мезгара. Бе ягон фанд фреб. Ина ҳозир бигӣ на WhatsApp 905 51 15 15 рақамои WhatsApp поёнда мебуроя. Бидрои бинависе ответ ҳама маълумот мебуроя. Баъд аз 30 дақиқа билет мерава. Чек таравон ки на бидро WhatsApp дай нами номерои 51 15 15 плюс 990 кайфзани WhatsApp, Telegram ҳамаш мебуроя. WhatsApp да салом бинависе маълумоти пурра мебуроя бародаро. Гап нестай ҳамада бурдбори бародар, зиндаву сарбаланд бошӣ. таваҷҷӯҳ! лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст.